варзишгоҳи марказии ноҳияи Вахш ҳанӯз солҳои 60-уми қарни гузашта бунёд шуда, давоми солҳои охир фарсуда гардида ба таъмиру навсозӣ ниёз пайдо карда буд. тавре мутасаддиён иброз менамоянд барои ҷавобгӯ набудани варзишгоҳ ба талаботи замон аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон эрод гирифта шуда, ҷиҳати таҷдиди он маслиҳатҳо пешниҳод гардида буд. акнун бо дар назардошти талаботи замон вобаста ба стандарти Федератсияи футбол дар идомаи корҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони ободгар он ба пуррагӣ аз навсозӣ карда мешавад. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур идома дошта, тибқи талаботи лоиҳаи навсозии он мутахассисон тавассути техникаҳои соҳа ба тахту ҳамворкунии ҳудуди маҷмӯаи варзишӣ машғул ҳастанд. ба гуфтаи масъулин дар заминаи варзишгоҳи мавҷуда маҷмӯаи муосири варзишӣ бунёд гардида, аз рӯи лоиҳа аз майдони асосии футбол бо зиёда аз 3000 ҷои нишаст, майдончаи хурди футбол, толори тамрин ва машқи бадан, майдони теннис, ошхона, утоқҳои корӣ, либосивазкунӣ, ҳаммом ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, атрофи он панҷарабандӣ ва дарвозаи даромадгоҳ аз нав бунёд карда мешавад. тавре гуфта шуд, баъди бунёди маҷмӯаи нави варзишӣ дар маркази ноҳияи Вахш имкон фароҳам мегардад, ки дар баробари баргузории бозии футбол ҳамчунин дигар чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва бо ҷалби қишри гуногуни аҳолӣ мусобиқаҳои варзишӣ роҳандозӣ карда шавад. масъулин иброз доштанд, ки баҳри сари вақт ва бо сифату ҷавобгӯи талаботи соҳа анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи нави варзишӣ техника ва масолеи лозима дастрас карда мешавад. сокинони ноҳияи Вахш дар самти созандагӣ таҷрибаи хуб дошта, дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тасмим доранд, ки аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 250 иншооти гуногунро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд, ки дар баробари таъмини инфрасохтори маҳал ва муҳайё гардидани шароити мусоиди кору рӯзгор ҳамзамон садҳо нафар бо ҷои корӣ таъмин мегарданд. дар баробари вусъати корҳои сохтмонӣ дар иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ҳамзамон баҳри тақвияти инфрасохтори маҳал иқдомҳои зиёди ободонӣ дар самти таъмиру азнавсозии роҳу пулҳои мошингард низ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо маром идома дошта, дар ин кор саҳми аҳли ҷамоатчигӣ муҳим арзёбӣ мегардад. тавре сокинон иброз менамоянд, маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус сокинони ноҳияи Вахш гардидааст ва онҳо тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда ба зиндагии шоиста ноил гардида истоданд. тавре гуфта шуд, дар идомаи ҳамин гуна иқдомҳои созанда боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳия низ, ки дар шафати маҷмӯаи варзишӣ қарор дорад, ба пуррагӣ аз навсозӣ гардида ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ гардонида мешавад. дар боғи марказӣ аллакай як қисм корҳои таъмирӣ ба анҷом расонида шуда, якчанд арғончаку дигар лавозимоти дилхушӣ ворид ва насб гардидааст, ки аз он сокинон истифода менамоянд. аз рӯи нақша ҳар ду иншооти навсозишаванда, маҷмӯаи варзишӣ ва боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Вахш бояд давоми соли ҷорӣ мавриди истифодаи сокинон қарор дода шавад. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи Вахш, ахбор.